марзбуни ҷумҳурии Тоҷикистон як ҳодисаи нохуше рух дода истодааст, ки вазифаи аввалин дараҷаи мо шаҳрвандон ҳимоя намудани марзбум. То он лаҳзае ки ҷон дар тан дорем, мо бояд ҳамеша ватани худро, яъне ки ҳамчун муҳофиз бошем. мо ҳамеша марзбуми худро як дақиқа, яъне ки бепосбон намонем. мо ба ҳамин сарбозони ватан ки дар сарҳад ҳастанд ё ин ки дар тамоми қушунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон амал мекунанд, мо онҳоро чунин гуфтанӣ ҳастам, ки мо шаҳрвандон ҳамеша бо онҳо ҳастем, мо онҳоро ҳимоят мекунем, мо ҳамеша дар тани онҳо, яъне ки бар зидди душман мубориза мебарем ва умуман мо бо тамоми хизматчиёни ҳарбӣ ҳастем. ҳеҷ гоҳ намегузорем ки хизматчии ҳарбии мо танҳо бошанд. мо шаҳрвандон бо шумо ҳастем, хизматчиёни ҳарбӣ, мо аз шумо миннатдор ҳастем.